салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фердавсӣ, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипрайзем, яккомната квартира дар 12 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, яккомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Рӯдакӣ, яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, кӯчаи Неъмат Қарабоев, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 530 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад. дар наздикии хона мактаб садиқ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад ва хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳисор, Шарорат, деҳаи Уртабуз, 6 сотиқ замин, 4 дар хона, таги хона подвал мебошад ва 3 хонаи временка дорад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. дар наздики хона мактаб, духтурхона ҳаст. гирди хона маҳкам карда шудааст. хона алишамеша бо квартира. нархаш бошад 350 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута, пеши мактаби 59, 2 сотиқ замин, 4 дар хона, дорои подвали 3/9. об, свет доимӣ ҳаст. нархаш бошад 370 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикии хона мактаб, бозорча, мағоза мебошад. баня дар дохилаш мебошад. ремонти нави замонавӣ дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 70 метр квадрат нархаш бошад. 257 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро
دسترس نمایین. از نام کانال گپ زنین، به شما انشالله ارزان میکنن.